Федератсияи ҳендболи Тоҷикистон бори аввал дар таърихи варзиши кишвар Лигаи ҳендболро таъсис дод. Бозиҳои лига аз ду марҳила иборатанд. Аз 17 то 28 август марҳилаи якуми мусобиқа доир мешавад ки дар ин муддат 8 даста, 3 то аз Душанбе, 1 то аз вилояти Хатлон ва 4 дастаи дигар аз ноҳияҳои тобеи марказ миёни ҳам нерӯ месанҷанд. То ин вақт иштирокчиён байни ҳам аллакай себозӣ карданд. Шумо дар Навор рақобати дастаҳои сарҳадчиёни ноҳияи Панҷ ва Душанберо мебинед. Дар ин дидори бисёр ҳам ҷолиб душанбегиҳо бо ҳисоби 31-21 пирӯз шуданд. мо аслан ин лигаро ба хотири он таъсис додем ки мо гарчанде ки дар як сол 3-4 маротиба мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ барпо мегарданд, баргузор мегардид ва барои як варзишгар ин басанда набуд ва мо кӯшиш кардем ки бо намояндагони федератсия ва бо ҳайати доварон, бо ҳайати мураббиён як лига ташкил кардем, чунки аллакай дар ин намуди варзиш вақте ки 8 даста ташкил шуд, зиёда аз 120 нафар ҳамарӯза дар ин намуди варзиш меоянд, масалан қувваозмоӣ мекунанд ва барои сафи масалан дастаи ҳендболи ҷумҳурии Тоҷикистон, барои дастаи якачини масалан ҳендбол мо метавонем ки чеҳраҳои нави варзиширо дарёфт кунем. ин мусобиқа ба хотири сайқал додани маҳорати ҳендболбозон ва ғанигардонидани таҷрибаи онҳо роҳандозӣ шудааст. Федератсияи ҳендболи кишвар барои рақобатпазир намудани дастаҳо ба ҳар як тими иштирокчӣ 3 нафарӣ аз устодони варзишро шомил кардааст, то бозигарон аз ҳамдигар таҷриба гиранд. Рӯзҳои 29-31 август Федератсияи ҳендболи Осиё барои доварони Тоҷикистон давраи омӯзиширо тариқи онлайн доир мекунад. Довароне ки бозиҳои марҳилаи аввали лигаи ҳендболро ҳакамӣ мекунанд, имкон доранд дар давраи омӯзишӣ иштирок ва донишҳои худро афзун намоянд. Сипас доварон донишу таҷрибаи андӯхтаашонро дар марҳилаи дуюм амалӣ менамоянд. Гузориши Парвина Ашурзода ва Маҳрами Хол махсус барои барномаи иттилоотии хабар.